тамошобинони азиз, имрӯз бо хоҳиши шумо абзор айдрани мошин мешавад бо тамоми гирду атрофш. Рафтем дургии шумо нишон метиҳем тамошобинон. Гирду атрофша калониша бисёр хоҳиш кардем бо хоҳиши шумо. Ва боз як комментария буд ки Саида ҳами қамега пул дорум асло як мошини соз намехарам. Мо хурсанд шудем ки Саида мошини соз харида. Раҳмати калон ва тамошо кунем имрӯз. Маркаи мошин Kia Sportage. Видиш дачияи тамошобина вақте ки мешини мошин мозг дора ва автоматически чиқаде ки рула даққат баст чен кунагӣ ҳамо хе наздик мешава. Из мадара пушо уже сидени туда наздик мешава. И кнопка дора, кнопкаи мегем ки автоматически камеди ки пеш мебара ақим мебиёрад. Вақте ки шумо ягон роҳи дур мерен чӣ дора? Автопайлот дора. Ҳамон скоростка вибр мекунӣ ва ту метавонӣ ки рулам сарти, тамаҷоша сарти худаш бурдан мегирад. Вақте ки ай линия, ай рӯи правила меброӣ, худаш туғри мекунад. Вақте ки дар мошин наздик меши, хобот мегирад, сигнал метиҳад. Сигнал баланд нест, ай дрон уже звук метиҳад ки ту наздик шудастӣ. Баъд бо як плюси калони дигараш дар рул скорост дора. Метавонӣ ки масалан початка зине, рул меҷихӣ, скорост баланд мешавад. И лук дора. Ман основной мошини, яке аз мошини орзуҳои ман ҳамин мошине ки болош лук дошта боша, хоби маҳфуз болош кнопка дора. Кнопкаша меҷиқем, просто вайш ҳуй мешавад. Двойная потолок дора бигем, якум шишаш панорама ҳай, масалан дар ягон ситуатсия ин намешкана беҳад шишаи бақувватай. И вақте ки арқиб мекунем, и боло полни ҳуй мешавад. Беҳад зебо, зур, аҷоибот, куда беҳад маъқул. Худам да маъқул. Ай духтари ман хали мошина дӯст медоштам. Акам нексус дошт, ягон ҳавасша мехӯрдам. Ина худованд насиб гардон. Мошини кнопкагӣ буд, ҳама электронияи хули вай дорад. Беҳад удобӣ. Кулияи масалан раги томети тамом мобайнчда парковка дорад. Томети деда рафтан мегирӣ. Назад хоҳӣ эрда мемонӣ, назад рафтан мегирӣ. Хай усуш мақсад ҳама сенсорни. Ҳамихе даста просто мемонӣ, худаш ҳуй мешавад. Ба як сидени ки дига дар қибаш дорум запас, ина пиштошкати як хонаи дига бигем да, полностью хонаи сапаракӣ. И инам хамекни тамом. Худаш бо маҳкам мешавад. Як бори дига абзор ай дарунаш креслои пишт ҳам бигем ки кондитсионер доранд, ҳам зимистон печка доранд ки гарм мекунанд. Ранги сидельникои пеш чӣ хеле ки наздик мешава, поён мешава, боло мешава, анам хел вай мешаванд. Наздику поёну боло мешаванд ки кӯдак масалан ягон касе ховш ки бурд удобни хушрӯ. Ба тамоми қонуну қоидаву санъаташ хулоса маҳқул мошин. худованд ҳамаи шумодам насиб кунад. Боз ҳамин надорӣ бепоён ва ба ҳамаи шумо мерасонам барои табрикотон. ҳазор раҳмати Аллоҳ шуморам кор кунем, мақсадҳои калон, орзуҳои калон кунем, мақсадотона гузорем ва танҳо ба пеш ҳаракат кунем. Ҳама вақт аз ман шод ҳастам ки вақте ки дар WhatsApp ма оиди кор менависанд, ман беҳад хурсанд мешавам, шуморо нури дида то дисар хушомадед мекунам ба командаи худам ва ҳама вақт даъватон мекунам. Дар зиндагӣ барои худтон наставники хуб интихоб кунед, тамом иншоаллоҳ орзуҳо амалӣ мешавад.